Салом алейкум, бародаро. Инҷа шаҳри Хуҷанд ай, осорхонаи шаҳри Хуҷанд. Осорхонаи шаҳри Хуҷанда тасмим гирифтем, ки як навор кунем, агар иҷозат монтиянд, навор кунем, шумоам бинеш. Иҷада боғи Камоли Хуҷандӣ ай. Дар бари ҳами осорхонаи шаҳри Хуҷанд. Ина ҳозир мерем, гап мезанем, ки агар масъулини осорхона иҷозат диҳанд, осорхонаро навор мекунем, бинеш. Омадем бародаро, хати масъулинаш суҳбат кардем, иҷозат доданд, гуфтанд осорхона барои тамошо карданай, диданай ба ҳазур бемалол. Гуфти ҳам гапҳо. Дар рӯи бини осорхонара навор мегирӣ, чӣ коре менӣ бикунӣ. Таххонаи осорхона омадем бародаро. Дар таххонаи осорхона дар танаи деворо тасвирҳои пеш аз мелоди Искандари Мақдунӣ тасвиршудагиай, бо сарлашкарош, ҳаминҷа бо аспош бисёри сарзаминҳоро Искандари Мақдунӣ забткардагӣ гирифтагӣ буд. Неҳ зарфҳои гилини пешаи мелодӣ, замони Искандар ва замони Спитаменанд. Фарзанди халқи тоҷик Спитамен қаҳрамон бар зидди Искандар хеле муборизаи сахт бурдагӣ буд. Инаи сарзаминҳое, ки ҳам Искандар забт кардагиай, иҷада тасвир шудагиянд. Ина дидошона маҳкам кан. Ӯ танаи девора Искандар сарлашкарош. Идарда бо медароем. Идарда таххона рафтем. Иҷода одамои обшинаи ибтидоӣ тасвир ёфтагиянд ва гирди оташ нишастагиянд. Танаи деворода расмошунон давраи обшинаи ибтидоии пеш тасвир ёфтагӣ будааст. Кӯҳантарин маданияти одамӣ. Иҷада осорҳо ба фирмаи Тахти Ҷамшеданд. Тахти Ҷамшедро тасвир додам. Тахти Ҷамшеданд. Иҷа Тахти Ҷамшед. И таххонашам таххонаи обшинаи ибтидоӣ, замони қадим, давраи асри санг боша ҳамҷоай. Ина бинешу бародаро. Ҳозир беруни осорхона мерем, бо ӯҷаам навор мекунем, бинеш. Иҷа Тахти Ҷамшедай дар Эрон тасвирош ина иҷадаанд. И подшоҳи форсоай, Дориюшай. И сутумҳои қасри Ҷамшед. Беруни осорхона омадем. Бародаро, ҳозир навор мекунем. Осорхонаро бинӣ. Инаи глобуса форсо сохтагиянд. Якумин маротиба глобуси дунёро форсо, тоҷикҳо сохтагиянд. Ина ҳатто бо забони форсӣ наистагиай. Абурайҳони Берунӣ якумин маротиба харитаҳо глобус сохтагиай. Ҳоҷи Юсуфи Самарқандӣ тасвирш кардагиай, хелиш кардагиай. Иҷа осорҳои расмҳое, ки замони соҳиби истиқлолиянд. Парчаму и тарафаш аксҳои замони шӯравиям ба фикрам, Тоҷикистони Советӣ.
خمدانای قدیمان تنوران لباسای замони советиян танӯрои замони аморати Бухоро ҳоле ҳам ҳастак. Дар деҳот, дар кӯҳистонои танӯро ай байн нарафтагин истифода мебинед. Хонаи замони аморати Бухоро ина хонаи миллии замони аморати Бухоро. Танӯршонай зарфҳои ҳамон рӯзгори замони аморати Бухоро. кӯзаву носирнаяй либос либоси замони аморати Бухоро. либоси занона зеварои замони аморати Бухоро. ина мардум тамошо доранд. ба ҳазур хати кӯдакон дар ман осохона тамошо. ина муҷассамаи қаҳрамони халқи тоҷик Темурмалик. ина киштии Темурмалик, ҷазираи Темурмалик дар мобайни дарёи Сирдарё. лашкари монголо Чингизхонои тарафи дарё чанд қа мубориза бурдагиай. қаҳрамони халқи тоҷик бар зидди муғулои истилогар, бар зидди Чингизхон. ин тасвирҳои шоирои худмонанд. Мирсаиди Али Ҳамадонӣ буди. Китобшонай зарфҳошон харитаҳо осурои таърихӣ. ина кӯза ина болои шишақатӣ фирмегари нӯшам кӯзаи хумдонои таърихӣ. ин тараф замони Сомониёну ина поёнда зери ҳами шишода осурои таърихӣ сикаҳо. ай Сомониёну ай саразми 5000 сол пеш. ҳамҷада нигоҳдорӣ шидайсан. нигоҳдоришон мекунанд. ина сикаҳоро бинӣ. сикаҳои замони Сомониён. ина Шоҳ Исмоили Сомонӣ. Абу Абдуллои Рӯдакӣ харитаи давлати Сомониён буд. ин тарафаш осурои таърихи аз замони Сомониёнанд. ин тараф деворлои саразмона доранд. саразм дар шаҳри Панҷакентай. бародаро ин осури таърихи зарфи гелина аз саразм ёфтанд. ина деворлои саразми қадим. ина муҷассамаи қаҳрамони халқи тоҷик Темурмалик. уна киштиш. ина глобус бо форсӣ наистагиай. ина қаҳрамони Тоҷикистон халқи тоҷик Темурмалик дар боло муҷассамаш буд. Хай бародаро, худо нигаҳдор. мо ина бур мемерем ака. худо нигаҳдор ту боша.